кӯдакон ҳастии зиндагии мо буда рӯзгорамонро накату таровати тоза мебахшанд. аз ин ҷост ки орзуи ҳар як инсон, махсусан оилаҳои навбунёд ба дунё овардани фарзанди солиму солеҳ мебошад. аммо мутаассифона баъзан тифлакон бо ин ё он нуқс ба дунё меоянд ё баъдан дар давоми ҳаёт дар натиҷаи таъсири омилҳои гуногун аз ҷисми солим маҳрум мегарданд. барои он ки ин гурӯҳи аҳолӣ аз таълим дур намонанд, муассисаҳои махсуси таълимӣ вуҷуд доранд. мактаби интернати рақами 2 шаҳри Душанбе аз зумраи онҳост. Фаррух бошад ки имрӯз мехоҳем доир ба рӯзгораш баҳратон қисса намоем. яке аз хонандаҳои пешқадами ин муассиса мебошад. Фаррух аз соли 2013 аз хона бо роҳхати раёсати маорифи шаҳри Душанбе ба мактаби интернати мо ба синфи якум дохил шуда, ҳоло бошад дар синфи ҳафтум таҳсили илм карда истодааст. писар ягона аст дар хона, падарашро тамоман дидагӣ нест. Фаррух тамоми меҳру муҳаббаташ ба модараш ва ба мактаб аст. албатта ман ҳамчун роҳбари синф борҳо бо чайҳо ҳамсӯҳбат шудаам. ман ҳамчун роҳбари синф ягон маротиба падарашро надидам, ҳамсӯҳбат нашудам. модарашро бисёр мебинам. модараш хонашин аст ва шароиташ бисёр вазнин аст. Фаррух бо ташхиси камақлии дараҷаи сабук дар инҷо таҳсили илм мекунад. нимятим аст. модараш ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе омада мебарад. гоҳ агар ягон коряшон бошад ё ин ки бемор шаванд, Фаррух дар ҳамин ҷо мемонад. модарам чӣ гӯяд, ман бояд модарамро ёрӣ расонам ба модарам. модарам гӯяд бира об биёр, меам об мебиёрам, ба модарам ташаккур мегӯяд. дар ин таълимгоҳ хонандагонро аз тамоми гӯшаву канори кишвар вохӯрдан мумкин аст. қисми зиёдашон аз хонаи кӯдакон ба ин ҷо омаданд, яъне бар займи тани солим надоштан аз меҳри волидон низ маҳруманд. лек Фаррух аз хурдӣ бо меҳру навозиши модар ба воя расида буду модару писар ба ҳам пайвастагии сахт доштанд. бинобар ин ҳам муаллимааш мегӯяд рӯзҳои аввали таҳсил дар ин ҷо модар барои писараш бисёр ғам мехӯрд. модараш мегӯяд ки вақте ки майда буд мо дарди вая намефаҳмидем. ва ягон бемор мешуд, тез тез зуком мешуд, мегӯяд тез тез шамоб мехӯрд, тез тез табобат мегирифтему, аммо дараҷаи камақли вая мо ҳис накарда будем. мегӯяд вақте ки аз муоинаи тиббӣ барои мактаб овардан, тайёр кардан вая, вақте ки аз муоинаи тиббӣ гузарондан, баъд модараш мегӯяд ки ман баъд фаҳмидам. вақте ки мактаби миёна бурд, дар он ҷо як таҳсил кард. ба фикрам соли аввал хонандагони мактаби мо соли 2013 ба синфи якум омадагӣ ва соли 2014 омадагӣ. вақте ки мактаби миёна бурд, дар он ҷо албатта кӯдакони мо аз кӯдакони мактаби миёна фарқ доранд. онҳо масалан тез аз худ намекунанд, онҳо инҷиқ мешаванд, онҳо масалан дарсро метавонанд ки халал расонанд, аз дарс баромада раванд. ҳамин хел кӯдаконам дорем. дар мактабҳои миёна фанҳои бисёр мехонанд, баъдан аз худ намекунанд ин бачаҳо. масалан мо як мавзӯъро агар 10 борам ки такрор ба такрор гӯем, дофаи 11 баъд масалан каме ҷавоб медиҳам, боз тез тез фаромӯшхотиранд. бачаи мактаби миёна фаромӯшхотираш камтар аст, нест надорам. ваё бачаҳои мактаби мо бисёрашон 99% кӯдакони мактаби мо фаромӯшхотир мешаванд. барои ҳамин то синфи якумира дар дигар мактаб хондааст, баъд аз синфи дуюми, яъне аз соли 2014 ба мактаби интернати мо омадагӣ. аз рӯи нақле ки модар баробари синфи писараш кардааст, дар тифлӣ ва кӯдакӣ Фаррух бо ягон рафтори махсус аз дигарон фарқ намекард. ин аст ки ҳатто баъд аз гузоштани ташхиси камақлии дараҷаи сабук, модар намехост фарзандаш дар муассисаи махсус таҳсил намояд. албатта ҳар як падару модар барои фарзанд бисёр ғамгин мешавад вақте ки мефаҳмад фарзандаш масалан дараҷаи камақли мисол чи миёна боша, чи вазнин боша ё ин ки сабук боша, вақте ки ба мактаби интернати махсус гуфта медароянд, албатта модар бисёр ғамгин мешавад. модараш бисёр ғамгин шуда буд, гирья карда буд соли аввале ки Фаррухро ба ин ҷо овард. хайр шукри худованд, шукри ҷаноби олиямон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллатамон ки кӯдакони мактаби интернати мо тамоман ҳатто беморияшонро, касалияшонро масалан ҳис намекунанд, худро озод ҳис мекунанд.
ба онҳо ҳама вақт хӯроки тайёр 3-4 вақт хӯроки гарм ҷои хубашон нағз боз сару либос аз тарафи давлат бисёр ёрдам карда мешавад шахсони хайрхоҳ ба онҳо сару либоси бисёр меоранд. чӣ тавре гуфтем Фаррух фарзанди ягонаи оила асту тарбияи падару надида аст, аммо ба ин нигоҳ накарда дар рафтору кирдораш нишонаҳои эркагиву якравиро намебинем. ҳарчанд қобилияти дарк намуданаш суст аст, вале кӯшишу ғайрат дорад, оромтабиату меҳнатдӯст аст. Фаррух табиатан бачаи оромтабиат буда, бо ҳамсинфонаш хеле меҳрубон аст. дарсҳои муаллимро хуб аз худ мекунад, нағз аз бар мекунад, дар дарсҳо халал намерасонад. вазифаҳои аз тарафи омӯзгорони фанӣ додашударо сари вақт иҷро менамояд. фанҳои дӯстдоштааш бошад фани забони модарӣ, математика, тарбияи ҷисмонӣ, ба суруд ва мусиқӣ бисёр чусту чолок аст дар тарбияи ҷисмонӣ. ҳангоми гузаштани дарс фаҳмишаш ҳам бисёр хуб аст, тез аз худ мекунад. ҳангоми мустаҳкамкунии дарс хеста ҷавоб гардонда метавонад. масалан агар ягон дар мустаҳкамкунӣ ягон мисол гӯед гӯям ба бачаҳо зуд хеста ҷавоб мегардонад. маро туе нури басар бошад ливоя ҷилвага тобон чу шамсу қамар э тоҷикистон э ватан. нафароне ки имконияти маҳдуди ақливу ҷисмонӣ доранд нафарони эҷодкоранду новобаста ба вазъи саломатиашон аз бархи солимон дида меҳнат намуданро зиёдтар дӯст медоранд. аз ин ҷост ки дар муассиса дарси таълими меҳнат яке аз фанҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва омӯзгори ин фан мекӯшад шогирдонаш дастони дар ҳақиқат ҳам моҳир дошта бошанд. хонандагони мо хонандагони имконияташон маҳдуд ҳастанд. мо ба ин гуна хонандагон пеш аз оғози кор қоидаҳои аз рӯи дастурамалҳо қоидаҳои техникаи бехатариро ба онҳо аввал фаҳмонда ва баъдан аз рӯи дастурамал корро мо шурӯъ мекунем. хонандагони мо дар устохонаи дуретгарӣ ба асбобҳои буранда, кобанда, умуман ба тамоми намуди асбобҳои дуретгарӣ сару кор мегиранд бо назорати омӯзгор ё устои таълимӣ. бе иҷозат, бе супориши омӯзгор ё ки иҷозати омӯзгор хонандагони мо ба асбобҳои дуретгарӣ кор намекунанд, чунки хонандагони имконияташон маҳдуд аст. Фаррух низ дар ин дарс ниҳоят фаъол аст. чун дасту пои солим дорад, мекӯшад аз онҳо бо самар истифода намояду дар ҳар дарсе чизи наверо аз худ кунад. дарси асосӣ ин дарси таълими меҳнат аст. барои кӯдакони мо бисёр мувофиқ аст, чунки инҳо бояд барои ояндаи худ ягон касберо аз худ кунанд, чунки дар баъди масалан хатми мактаб бояд инҳо дар кӯча намонанд. бояд бо ҳамон ҳунаре ки онҳо ёд гирифтанд бояд ки зиндагиашонро пеш баранд. Фаррух дар дарси таълими меҳнат ҳамроҳи муаллим Абдулов бисёр тамоми чиз месозанд. ҳатто ҳами гулдонҳое ки дар синфи мо ҳаст, ҳами хонандагони синфмон сохтагианд ҳамроҳи омӯзгорашон, муаллими таълими меҳнат. холу Фаррух дар устохонаи дуретгарӣ хонандаи фаъол аст ки ҳама супоришҳои аз ҷониби омӯзгорон додаро ёки ҳама дастурамале ки аз ҷониби омӯзгор дода мешавад сари вақт иҷро мекунад. бо ҳамсинфон бениҳоят муносибати хуб дорад. он ҳама корое ки супоришҳое ки дода мешавад ба холу Фаррух сари вақт онро бо сифати баланд иҷро мекунад. варзиш шуғли дӯстдоштаи тамоми кӯдакону наврасон аст. хонандагони ин муассиса низ ба фани номбурда шавқи зиёд доранд. ҳатто дар озмунҳои варзишӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. дар варзиш бисёр шавқу ҳаваси зиёд дорад ва тарбияи ҷисмониро дӯст медорад. бисёр чусту чолок аст. дар ҳама тез дар байни мактаб интернатҳои махсус мусобиқаҳо мешавад. паго ҳам дар мактаби интернати мо мусобиқаи варзишӣ байни
дигар мактаби интернатҳои махсус мешавад ки доимо мактаби интернати махсуси мо ҷои аввалро гирифта меоянд, бо диплому бо медалҳо меоянд. Бисёр хушбахт мешаванд ки дар онҳо Фаррух доимо иштирок мекунад ва сазовори ҷои аввал мешаванд. Баскетбол, футбол, бештар футболро дӯст медорад, баскетбол бозӣ мекунад. Каму беш теннисро ҳам дӯст медорад, бозӣ мекунад. Ман бисёр варзишро дӯст медорам. Ҳам талабомон кати бозӣ мекунем. Моҳи ноябр буд. Ба варзиш рафтем. Ба теннис бозӣ карданро бозӣ кардему якҷои аввалро гирифтем. соли ҳафтум аст ки Фаррух дар ин даргоҳ таҳсили илм мекунад. Ҳарчанд дониши расона дорад, вале навиштан ва хонданро аз бар кардааст. ҳисобу китобро низ то қадри имкон медонад. муаллимааш кӯшиш менамояд бо ин натиҷа қонеъ нашуда сатҳи дониши шогирдонашро боз ҳам баландтар бардорад. албатта масалан худи ман аз фанни забон ва хониш дарс медиҳам. дар ин ҷо кӯдакон ки аз сабаби бемор буданашон адабиёт намехонанд ва дар ҷои адабиёт дарси хониш мехонанд. ман ки аз ду фан ба инҳо дарс мегӯям, боварӣ дорам ки Фаррух сол ба сол беҳтару хубтар аз худ мекунаду дар оянда метавонад ки дар ягон мактабҳои масалан ҳатто олиам гӯем хато намекунем дохил шаваду таҳсили илмашро давом диҳад. ман боварии комил дорам, чунки вай бисёр бачаи кунҷков аст. вақте ки мавзӯъро мегузарам, агар ягон нофаҳмоие дошта бошад, албатта хеста мепурсад муаллима амиҷояшро ман нафаҳмидам, ё ин ки ягон мисол овардан тез мефаҳмад, аз худ мекунад. ман боварӣ дорам ки дар оянда Фаррух мактабро бо баҳои хуб ало хатм намуда ба ягон мактаби олӣ дохил мешаваду ба халқу ватанаш содиқона хизмат мекунад. ватан ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замину зардуишти ман, биҳишти ман, биҳишти ман, муҳаббати ту ранг ранг, шуфта рӯи ранги ту, саду ҳазор орзу, саду ҳазор ранги ту, диёри шери осман, ту навиди ман, чашми аввали худо, расидаи ба ман ватан. асри 21-ро асри илму техника мегӯянд. дар баробари дигар соҳаҳо соҳаи тиб низ бо суръат пеш рафта истодааст. умед мебандем бо даст додани шароит модар аз пай муолиҷаи писараш мегардаду баъзи саломатии Фаррух аз ин ҳам беҳтар мегардад.